салом дуруди бепоён ба тамоми ҳамватанои азизам. ман барои шумо як чизро мехоҳам нишон диҳам. аврупо шояд бисёр инсон савол кунад ки дар аврупо мисол мошин рондан қиин аст ё ки ягон чиз аст. ман танҳо як дона калчавой аст, ҳамин калчавой аст, ҳамин калчавой светофороша мехоҳам ҳисоб кунам баротон батиём ки ҳамин чанд қадар светофор дора ҳамин калчавой. яст барномае ки шунидан кай бувад монанд дидан я бо шумо хитом бибинед, барое ки ман ба даҳан бугум ё ки видео да бугум шумо шояд бовар накунед. барои ҳамо чикор мекунем? рафтем ҳисоб мекунем. ман аз дигар тараф камераша гирён кунам, ҳисоб мерем. дӯстои азизам, на светофорро сар мекунем. бибинед дута задаги ятане дута. хоб и пешеходни светофор аст. у тарафда якта, инаи тарафшда и тарафи раҳда дута, яъне ки дута. бибинед чорта. ҳозир и тарафда мегирем якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта, ҳашта, нӯҳта, даҳта, ёздаҳта светофор дар нами як тарафи раҳ задаги аст ки ӯ потоки ки меояд. дувоздаҳта. и тарафда якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта, ҳашта, нӯҳта, даҳта, ёздаҳта, дувоздаҳта светофор дар наи линии задаги аст. 12 дона. Дувоздаҳта бигем светофор дар иҷа задаги аст. хоб байни якта, дута, сета, чорта. короче ҳисоб шагум мекунӣ. у тарафда ҳамин қадар, и тарафда ҳамин қадар. ман худам ҳам хел ҳисоб мекунам, шумода баъд шумо хитонам ҳам хел навора мегирам, хитон баъд ҳисоб кунем. да ҳамватанои азизам, инами ҳамаи ҳамин светофор аст. хулас 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33 34 35 36 37 38 39 40. یا نشو بردی با فکر 50 تا زیاد در اینجا. اگر این طرف قطع بگیریم 50 تا زیاد. خب دیدیم برادر عزیز. خب که باشد دیدیم برادرای عزیز که یک تا аврупо ра бигем ҳаме як калчавояш чанд қадар светофорҳо дорад. як ду се хулас ҳисоб тагум мекунӣ. агар нахел бигирем ҳисоб тагум мекунӣ. ҳар яке 50 та бием дорад светофор, яъне аз пешеход нахел бетонага майда аст назара каркадаги ва биём ки светофорҳои калон ки ҷозат мета як ҳозоро 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163
12 17 20 تا سویتافور اشارت راه داره. کلان برای ماشین را اجازه دادن 20 تا. به غرض از 30 دانه دیگه برای پیشخدا موندگی است طریق. هر طرفی را 2 تا 3 تا اجازه این طرف و طرف اجازه دادگی است. این است برادرای عزیز بگیم که سیستم های انا یک کلچه و اینم قدر سویتافور داره. باز دوام شب میره.